салом алейкум бародарони азиз, ба ҳамаи тоҷико салом. бачаҳо ҳамин як хел вақт ман ҳайрон мешавам дар ҳамин бачаҳои тоҷикои худамон ки чӣ ба то ҳол як паспорта гирифта вай инҷа меран салони связною салони ким куҷою барои пулфисондан. оне ки вай вақтҳо гузашта рафт таги сангоба монд. Вай вақтҳо оғози вақти дигар имсол соли пурфайзу пурбаракат омад. барои ҳамон инҷа як интернет ба як чизо биромдагӣ ҳозир ҳамон вақти шинос шавед шумо. масалан мана медаред мана плей маркет нана мана инҷа менависед ана золотой ана дидед ми ана биромад денежни переводы пахш мекунед. ани ман уже загрузит кардагӣ ман скачат кардагӣ ҳамин плей маркет бо воситаи ҳамин пул мефирсонед тоҷикистон куҷое ки хоҳед мефирсонед. любой банк ба фарқ надорад. ин осонтарин ин ягон ҷои қаин надорад. медаред хай ман ҳозир да шумо ваяшба нишон метиҳам. мана масалан медаром ани худам ба мана идёт загрузка киёбу ман фирсондагӣ масалан мана инҷа ҳамеш биромдоз агар хоҳед ки мана инҷа мебурод Таҷикистон, Узбекистон, Киргизистон, Озарбойҷон, Молдова, Казахстон ва дигаро шаҳрҳо. ман ина пахш мекунед Тоҷикистон мисол. баъд вай мекунед. манам хел бо ҳар чизои фирсондагиатон пулои фирсондагиатон сохранид мешавад дар ин ҷо. барои ҳамина истифода баретон. ягон ҷои дига паспорт гирифта нараведон дар дастҳои менто ғалтида. барои ҳамон мана ин способи нағз бисёр способи нағзу тинч. барои ҳамон бачаҳо ёд гиред ва комментария нависед. чизе ки намедонед ягон чиз нависед. ҳамаи саволатон ҷавоб метиҳам. раҳмат барои просмотр. лайк монед, подписаться кунед.